Телеграма да бидроем бародарои азиз ҳастанд суратҳоеш ки страшни баданд ишон наметам ма дар телеграма мемонам шо поёнда телеграма алейкум бародарои азиз умедворам ки хуб ҳастен соҳ саломат ҳастен бародарои азиз аблошкара диден и бародарани диден инҷа номер меброя номерои ҳами бародарай ё бачаш ҷавоб мета ё ки амакиш агар амакиш дар кор боша бачаш ҷавоб мета бачаш бачаки майдакай бародарои азиз ҳами бародар қатъи фарзандоша дар ҳамиҷа зайли заагишанд ки даже сатрусени моз шидагия ба филм ки и сар уже ҷазир шидагия аллоҳ аълам ира худованд худаш медонад бародар барои суми худаш дар шаҳри истра қарор дорад айни ҳол барои суми худаш меравад се нафара мезананаш ба ҳамин ҳол дучораш мекунанд бародарои азиз тоҷики сарбаландам ма дар ҳама вақт дар ҳамаи наворон мегӯм ки кӯшиш кунем ки як бародаратона пеши по натен кӯшиш кунем ки як тоҷиктон ба як қувваҳои баланд барава бираса кӯшиш кунем ки дар рӯзи пастиву баландиву тоҷикат дар бари бародари тоҷикат бояд беҳистӣ ҳар коре ки мекунем кӯшиш мекунем бигӯм то не ки аксариятат ҳастен душмон ҳақорат мекунен ма ба шумо гуфтаниям имрӯз ина бародар дар ми ситуатсия ку хейтер не кунтеро ку инами ситуатсияе ки инами бародар ҳозир кардагиян ина ака дар бараш ку чих бестен ку мардакитона ишон мутена барен дар бари ҳами бародар чих бестен мегӯ ки ина ман ҳамун одаме ки тра душмонат мекардам ина имрӯз омадам дар бараш истодам ку ами як бор дар ҳаёт мардак шен як бор ма алҳамдулилло боварӣ дорам ки бародарои бананг баномус дорам ки алҳамдулилло ки мераванд дар бари ё чихт меистанд иншалло мераванд дар бараш чихт меистанд иншалло ҳайму истрана дашава ёфт мешава ки меоянд дар бари ҳами бародар чих меистанд ӯ тачнид мекунанд мефаҳманд ки ҳамин кор бо то чӣ дараҷа рафтагиай и то киҷора рафтеста и баленсад абад бародарои азиз аз баленсад ҷавоб шудагиян ҳозир дар хона ҳай може дар ҳисоби сум надоштанаш може дар ҳисоби ягон чиз надоштанаш зангиш бизанен ӯ ташнид кунен ҳамин бародара дар рӯзи ҳамин пастиш бародарои азиз напартоен дар бараш чих бестен ҳоли ина бародара нигаҳ кунен худо нигаҳбонтон боша дар амони аллоҳ бошен ҳамун сагбачаҳоед ки мара душмон ҳақорат мекунен дар комментария ва дар ким ҷоҳо душмон ҳақорат мекунен ку ина имрӯз ина ситуатсия да ина ҳолате ҳаста ки бародара нигаҳ кунен ки ҳамин накиштанаш халос накиштанаш ку ина имрӯз дар бараш чих бестен ку ма бибинам ки бигӯм ки ҳо шумо насам дели мардак бидастен ку ин ҳамин рӯз да ина салом дӯстон ширкати муҳоҷирон авиа шуморо шодбош мегӯяд яке аз ширкатҳое ки аз тамоми ширкатҳои дигар бениҳоят фарқати калон дорад яъне нархи чиптаҳояш бениҳоят бо нархи дастрас кафолаташ ба миллион агар визаи шумо ва ё ки шумо депорт бошед дар ин ҳолат ширкати муҳоҷирон авиа барои шумо кафолат медиҳад ки ҳатман пули шумо бо дирҳамаш бармегардад барои дастрас кардани чиптаҳо номерҳо дар болои экран ва ё ин ки дар ватсапаш нависен ширкати муҳоҷирон авиа дар хизмати шумост ва шумо ҳам бо ширкати муҳоҷирон авиа бошед